салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро мо қабул кардем, баҳриш мо омода кардем любой намуди мошинҳои боркаша, любой намудиш ки дар рӯи экран дидаистед бародаро, анмиёро мо баҳри шумо ин омода кардагием. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед бародарои азиз. аз шумо ҳамиқа хоҳиш як дона лайки ҳам бепула бародаро барои пешравии канали мо биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, дар шумо чизе маъқуле дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамои ватсаби ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон боша. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. грузовик мерседес бенз атего 1328 соли баромадаш 2000 солай. мошин дар ҳолати хуб мебошад, мега баллонош ҳамаш навай, ягон камбудӣ надорад. худаш ҳами гуфтага иваз мешавад, мега баллонои сум болояш сум хат ягон мошина ягон чиз бошад, мега алишани мешидааст. нархша 175000 сомонӣ, мега бо савдо карда мешавад. камаз қарор дорад дар ноҳияи панҷакен. касони харидори марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. грузовик хондай портер соли баромадаш 2001 сол. документ дорад бародаро, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи тоҷикобод. нархшам созай 64000 сомониш, мега бо гуфтагия савдо карда мешавад. ина бародаро портер мегуфтед. касони харидор бошед ё нашода ин портер фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. дайво дамаз соли баромадаш 2010 сол. сӯзишвории газ, кузоваш фургон, объём мотори 1.4, коробка передачи механикаст. срочно харидор аниқ бошад, мега занг занад. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархаш 44000 сомониш, мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро, касони харидор бошед ё нашод ами дамаз фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро. занг занед, бештар маълумот аз соҳибаш дастрас кунед. самосвал эвего соли баромадаш 1999 солай. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд бародаро. мотор мусо 5 гиай бародаро, розетка дорад, мега нархша 75000 сомонӣ, мега ин розеткара нафаҳмидум чие бародаро, хайни худаш ҳамтари нависаги рӯи кагиай. нархша 75000 сомонӣ, мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумот аз соҳибаш дастрас кунед. грузовик камаз бародаро соли баромадаш 1993 солай. сӯзишвориш хаям дизел, яхтон медонед, заводскоя, мега ҳамаш ягон камбудӣ надорад, заводскоя хичан. нархша 65000 сомонӣ, мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина камаза бинед, навак созай бародаро, мега ягон камбудӣ надорад. касони харидор бошед ё нашод ами камаз фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед. грузовик хондай портер соли баромадаш бародаро 2004 сол. қарор дорад дар шаҳри исфара. портер дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархшам созай бародаро 65000 сомониш гуфтагиай. бо гуфтааст ки савдо карда мешавад дар пеши портер. касони харидор бошед бародаро, ина портера хитон бинед, наваки созай. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумот аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. грузовик хондай портер соли баромадаш 2002 сол. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш садай, мега қарор дорад дар ноҳияи конибодом. нархаш 50000 сомонӣ гуфтагиай, бо гуфта савдо карда мешавад. ана бародаро, бигирем 50000 сомонӣ. касони харидор бошед ё нашод ин портер фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро, грузовик дайво лабо дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли баромадаш 2001 солай. 2001 қарор дорад дар шаҳри истарафшан. нархаш бародаро 40000 сомонӣ, мега бо савдо карда мешавад. сӯзишвориш бензинай бародаро. 40000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро. занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой мерседес бенз аткрос соли баромадаш 2007 сол бародаро. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. вагонай бародаро 25
и Аткрос 2544 ай. Присеп оригинал ай мега. ҳамаш 115 тонн бор мебарад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 335,000 сомонӣ ай. бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед бародаро, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. Самосвал Хово 371 соли баромадаш 2021 соле бародаро. иёро заказ қатӣ меоянд. дар душанбе дораво бо заказани айрасияран меоранд. дар ҳолати хуби техникӣ қарор доранд. 15 рӯз дастафкаш то душанбера мерасад, метентун мега бародаро. нархашу 525,000 сомонӣ анд. ҳозираш дар шаҳри душанберам ҳаст. касоне харидор бошед ё заказ кардан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Дайво Лабо соли баромадаш 2006 сол. Лабо қарор дорад дар шаҳри Исфара бародаро. бахшиш дар шаҳри Исфара дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ гуфтагие надорад. ина бародаро хутон бинед. хай касоне ки харидор бошед, номрош дар рӯи экран занг занед, ай худаш полни данияша дастрас кунед. касоне харидор бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. грузовой Газел соли баромадаш 2000 сол. савдо дар пеши мошинай бародаро. сӯзишвориш газ бензин ай. ина газ бензин. ягон савол мега дошта бошед, ба телефон қатъӣ занг занед. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайхун Қумсангир. нархашам арзони созай бародаро. 30,000 сомониш мега. бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. Самосвал Зил соли баромадаш бародаро 1986 сол. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. зил дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чапакнак ай бародаро. ина хитон бинед. самосвал киши чапакнак мешавад. нархша 45,000 сомонӣ гуфтаисаст. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина бигире бародаро. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Хондай Портер соли баромадаш 2006 сол. яксола ҳуҷҷат дорад бародаро. ҳуҷҷатош ҳастанд. гарантиш қатъӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархшам созай бародаро. 78500 сомонӣ. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтагиай. ҳамаш 100% ай. нархаш беҳад қиматаки созай бародаро. 78500 сомонӣ навай. бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро мошини автовоз Volvo 440 соли баромадаш 2007 сол ай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. пробегш бародаро 567172 километр гаштагӣ ай. хай мошин мебара, ай дига давлатҳо меёра ва ҳами кору борш. нархша 195,000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. грузовик Dacia 105-410 мега. соли баромадаш бародаро 2011 сол ай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дастафка мешавад. растамошка кардаги меёранд. худшу растамошкаш мекунанд. ай Европа меёранд шу бародаро. дар 3 рӯз дар душанбе мерасад. қарор дорад ҳозираш дар шаҳри Хуҷанд. нархошу 295,000 сомонӣ ай. бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой Газ 53 соли баромадаш 1981 сол ай. қарор дорад дар ноҳияи Айнӣ. балонош нав, ҳамаш созай мега. газ бензин ай. дар ҳолати хуб қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. 35,000 сомонӣ бародаро. 35,000 сомонӣ. ина мошинам нави созай Зил. нави созай. касоне харидор бошед, марҳамат, бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро кабини камаз мегуфте. ина кабини камаз ёфтем. ай соли баромад шу ай 1990 сол ай. ҳар хела кабинам доранд бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайхун Қумсангир. 8000 сомонӣ нарх шуа мега. бо гуфтагие савдо карда мешавад. чанд намудай бародаро. касоне харидор бошеду нашод ами кабино фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. грузовой Газел соли баромадаш 2003 сол бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моториш 406 ай. дарозиш 430 ай. паҳмиш 2 ай бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ.
нархша 50000 сомонӣ мега бародаро. 50000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузави камаз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош наван хитоия мега қариб наван. камаз камбудӣ мега надорад, ҳамаш 100%. ина бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия бародаро. 72000 сомонӣ нархша мега бо савдо карда мешавад. касоне ки дар шод ҳамин камаз фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед.